варзиш яке аз соҳаҳои афзалиятноки ҷомеа маҳсуб ёфта тарафдорону ҳаводорони зиёд дорад. бо саҳми бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар замони истиқлол соҳаи варзиш бо тадриҷ рушд карда ҳазорҳо варзишгарони асили кишвар дар арсаи ҷаҳон баромад намуданд. қаҳрамонони матлаби мо ду тан хоҳароне мебошанд ки бар зами синни хурд доштанашон дар майдонҳои набард мубориза мебаранд то оянда варзишгари асил шуда парчами кишвари худро боло бардоранд. ин гурдофаридони замон хайринисо шарипова ва нигина шарипова мебошанд ки яке 11сола ва дигари 8сола аст. хоҳарон ба намуди варзиши гӯштини тарзи озод машғуланду ин навъи варзишро дӯст медоранд. онҳо ҳар рӯз пас аз дарс ба толори варзишӣ рафта бо роҳбаладии устодашон маҳмадраҷаб расулов дар он ҷо тамрин мекунанд. хайринисо аллакай 4 сол мешавад ки дар ин намуди варзиш машқ мекунад ва дар як қатор мусобиқаи вилоятиву ҷумҳуриявӣ ширкат варзида соҳиби ҷойҳои намоён гардидааст. нигина бошад 2 сол аст ки вориди толори варзишӣ мегардаду аз нозукиёи ин навъи варзиш огоҳӣ меёбад. ӯ низ дар баробари апаш дар мусобиқаҳои варзишӣ ширкат намуда ғолибият ба даст меорад. дар баробари ин ду гурдофарид ҳамчунин хоҳари хурдиашон хатича низ оҳиста оҳиста ба ин ришта ворид шуда истодааст. ӯ айни ҳол 4 сол дорад, аммо дар баробари хоҳарон ба толори варзишӣ омада машқҳои дигар варзишгаронро тақлиду тамрин мекунад. тибқи гуфтаи падари қаҳрамонон бахтиёр шарипов ба варзиш машғул шудани духтаронаш аз он лаҳза шурӯъ шуд ки духтари калонияш хайринисо ба ногоҳ 3 писарро мағлуб карду сазовори ҷойи аввал гардид. пайваста талош мекунад ки болои худ кор кунад ва орзу дорад дар оянда варзишгари асил шуда парчамбардори тоҷикистони азиз дар арсаи байналмилалӣ гардад. من 4 سال شده من در این زال مشق میکنم. من آرزو دارم که گوشتینگیر شوم. من میخواهم به دیگر دولت ها رفته جای اول را گیرم. من آرزو دارم که همه را زده و پرچم خودم را بالا کنم. боиси хушнудӣ ва шарафмандист ки имрӯз дар ҷомеаи мо кӯдакону наврасон вобаста ба завқу шавқи худ ба варзиш машғул шуда ояндаи худро дурахшон месозанд. шароити мусоид фароҳам овардан барои насли наврас хусусан имкониятҳои васеъи маишӣ дар замони муосир кӯдаконро рӯҳан болида сохта завқашонро нисбати ҳар як кор даҳчанд меафзояд. хайринисо ва нигина низ аз чунин шароит бархурдоранд ва дар фазои сулҳу оромӣ зери сояи ваҳдати миллӣ ҳаёт ба сар бурда истодаанд. ин гурдофаридони замон дар толори варзишии тоҷик тамрин мекунанд. зимни суҳбат пайхаст намудем ки дар толори варзишӣ машқ омӯзонидан ройгон ба роҳ монда мешавад. агар яке аз роҳҳои воситаи рушду пешрафт ва бедор намудани завқи кӯдакону наврасон дастгирии волидон бошад, дигар воситааш маҳз барои мондани чунин иқдомҳо мебошад. ҳаст даруни ҳамин варзишгар духтаро да бо беҳтарин дуран шарипова омина бо хоҳараш хайринисо калониш хоҳараш омина ба наздикӣ дар шаҳри кӯлоб ҷои аввала гирифтан. боварӣ худам намеояд рӯз ба рӯз чуста чолокӣ ё беҳтар хубтар. баъзе вақт меоянд писаро кати гӯштин мегиранд то писаро ё мегрезанд. ҳамин хеле ҳаракатҳое ки ё доранд як хел писар ҳамин хел ғайрат надорад, ояндаи хуб доранд. бо худаш тоқа бошад кумайлаш бо ина ба наздикӣ ҳар дафъа хоҳар дар ҳамин мусобиқаи ҷумҳуравӣ бо ҷои аввала гирифтан. шарипова хайринисо 3 кара чемпиони ҷумҳуравӣ, хоҳараш ҳам дар шаҳри кӯлоб ҷои дуюма, дар шаҳри бухтар ҷои аввала дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ ишғол намуд. дар ҷомеаи кунунӣ чунин кӯдакони далеру ҷасур хеле зиёд ҳастанд ки бо маҳорату салиқаи худ метавонанд тоҷикистони азизро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ намуда барои пешрафту рушди он саҳмии босазо гузоранд. маҳз ҳамдигарфаҳмӣ, фазои сулҳу суботи кишвар, истиқлоли давлатӣ ва ваҳдати миллӣ буд ки имрӯз барои насли наврас чунин имкониятҳои нек фароҳам оварда шудааст. бо боварӣ гуфтан мумкин аст ки ин гурдофаридони замон дар оянда низ идомаи тамрин карда дар рушду пешрафти варзиши тоҷик нақши созгор мегузоранд. дар фаъолияти минбаъда барояшон барои камёбиҳо хоҳонем.